салом ба ҳама дӯстон. имрӯз мо дар бораи хабарҳои тозатарини футболи ҷаҳон суҳбат мекунем ва онҳоро якҷо таҳлил мекунем. ман фикру назари худро мегӯям, барои ҳамин то охир тамошо кунед, ҷолиб мешавад. ва як чизе ки хеле муҳим аст, маъз имрӯз бегоҳ тими миллии Тоҷикистони мо бо тими миллии Эрон бозӣ мекунад. ин бозӣ ваъда медиҳад ки бисёр ҳаяҷоновар шавад. агар хоҳед ки бозиро дар сифати баланд, пахши мустақим бинед ва бо дигар мухлисон дар вақти бозӣ дар ин бора баҳс кунед, ба канали телеграми ман гузаред. ссилка дар комментария ва дар описанияи зери видео гузошта шудааст. акнун дар ягон ҷо баҳс ушнед, мо бошем сар мекунем. дар футболи олмон як воқеаи бесобиқа шуд. Эрик тен Хаг аз Байер Ливеркузен дар вақти рекордӣ аз вазифа барканор гардид. дар таърихи Бундеслига ҳеҷ мураббӣ то ин дараҷа зуд аз кор озод нашуда буд. ҳоло роҳбарияти клуби Ливеркузен бояд ҳарчи зудтар мураббии нав пайдо кунад, зеро мавсим идома дорад ва пеши рӯи даста бозии муҳим аст. номи асосие ки имрӯз дар матбуоти Испания садо медиҳад ин Раул, собиқ ҳамлагари машҳури ҷаҳонӣ аст. ба гуфтаи Марка ва Мундо Депортиво, роҳбарияти Байер дар якчанд нишастҳо номзадии ӯро баррасӣ кардааст. барои дастаи Ливеркузен чунин қадам нав нест. мо ҳама дар ёд дорем ки 2 сол пеш клуб ба Хаби Алонсо, ки он вақт таҷрибаи зиёд надошт, бовар кард. ин қарори хатарнок, вале дуруст баромад. Алонсо аввалин дубли таърихии Байерро ба даст овард ва баъдан ба Реал Мадрид рафт. акнун роҳбарият метавонад боз ҳамин роҳро интихоб кунад ва ба як мураббии нисбатан ҷавон ва таҷриба надошта, вале дорои номи калон бовар намояд. Раул низ далелҳои кофӣ дорад, ки ӯро ҳамчун номзад ҷиддӣ қабул кунанд. ӯ футбол ва муҳити олмонро хуб мешиносад. солҳои 2010 то 2012 дар Шалке 04 бозӣ кард ва барои мухлисони он вақт рамзи ҳақиқӣ шуд. баъд аз он таҷрибаи мураббигӣ ба даст овард. бо ҷавонони то 19-солаи Реал кор кард ва соли 2020 Лигаи ҷавонони УЕФА-ро бурд. аз соли 2019 то чанд мавсим ӯ сармураббии Кастилия, тими дуввуми Реал буд. ҳарчанд айни замон ӯ бедаста мондааст, вале номи ӯ ҳамеша дар рӯйхати эҳтимолии мураббиёни клубҳои калон пайдо мешавад. дар айни замон роҳбарияти Байер инчунин дигар мураббиёнро баррасӣ дорад. дар миёни онҳо Марко Розе ва Эдин Терзич низ номбар мешаванд. то замони интихоби сармураббии асосии идораи даста бардӯши ёварони собиқи Тен Хаг гузошта шудааст. ваъз барои Ливеркузен хеле нозук аст. пас аз танаффуси бозиҳои байналмилалӣ онҳоро дидори пурмасъулият бо Айнтрахт аз Франкфурт интизор аст. ҳамин аст ки роҳбарият мехоҳад то он вақт мураббии навро интихоб кунад, то даста бо роҳбари доимӣ ба майдон барояд. хулоса Байер ҳоло дар пеш ду роҳ дорад. ё ба мураббиёни таҷрибадори олмонӣ такя мекунад, ки аллакай худро исбот карданд, ё бозам мисли пештара риск мекунад ва ба дасти як шахсияти бузурги футбол Раул, ки ҳанӯз роҳи мураббигиро пурра нагузаштааст, бовар мекунад. бо таҷрибаи бузурги бозингарии ӯ дар сатҳи ҷаҳонӣ ва солҳои кориаш дар сохтори Реал, интихоби Раул метавонад барои ояндаи Байер як имконияти ҷолиб ва умедбахш гардад. дӯстон, бозиҳои мунтахабҳо дар ҷӯшу хуруш аст ва шумо метавонед ҳама ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад, ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777, ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. ҳоло бисёр хабарҳо дар бораи Раул Асенсио, ҳимоятгари ҷавони Реал Мадрид нашр мешаванд. ӯ соли 2003 таваллуд шудааст ва чанд рӯз пеш номи ӯ дар маркази овозҳо қарор гирифт. сабабаш ин буд, ки Бешикташ мехост то баста шудани бозори Туркия ӯро ба иҷора бигирад ва баъд пурра харидорӣ кунад. дастаи Туркия ҳоло дар хатти дифоъ мушкилоти ҷиддӣ дорад ва ба ҳар роҳ мехоҳад бозингари нав бигирад. аммо ҷавоби Реал қатъӣ буд. Асенсио намеравад, ӯ бо даста мемонад. чаро чунин шуд? баъзе моҳҳои гузашта ояндаи Асенсио норавшан менамуд. ӯ дар ҷоми клубҳои ҷаҳон чанд хато кард ва аз сабаби рақобати сахт бо Милитао, Рюдигер ва Дин Хойсон аз ҳаят ақиб монд. ҳатто бисёриҳо фикр мекарданд, ки ӯ ба нақшаҳои Хаби Алонсо дигар лозим нест, вале вазъ дигаргун шуд. мураббии Реал акнун ба Асенсио бештар бовар дорад. сабабаш танҳо ҷавон буданаш нест, балки омор низ ба нафъи ӯ гувоҳӣ медиҳад. дар мавсими 2024-25 ӯ 28 бозӣ анҷом дод ва тақрибан 80%
дуэлҳоро бурд. Барои ҳимоятгари 22 сола ин нишондиҳандаи хеле хуб аст. Албатта то ба сатҳи устувории Милитау ё Рудигер расиданаш ҳоло вақт лозим аст, вале клуб ӯро ҳамчун сармоягузории дарозмуддат мебинад. Дар ҳамин вақт Реал мавсимро хеле хуб оғоз кард. 3 ғалаба дар 3 бозии Ла Лига. Ҳоло танҳо онҳо ва Атлетик Билбао натиҷаи 100% доранд. Бо вуҷуди ин, Асенсио пас аз бозии номуваффақ бо ПСЖ дар ҷоми клубҳои ҷаҳон ҳанӯз ба майдон набаромадааст. Ин нишон медиҳад, ки барои ба даст овардани ҷои дар ҳайати асосӣ бояд сахт мубориза барад. Аз тарафи худи Асенсио ҳамаи чиз равшан аст. Ӯ намехоҳад аз Реал равад. Барои ӯ ин на танҳо клуб, балки тамоми зиндагист. Асенсио омодааст интизор шавад, заҳмат кашад ва мубориза барад, мисли он чи ки пештар Начо Фернандес анҷом дода буд. Ҳатто бо вуҷуди пешниҳоди ҷиддии Бешикташ, ӯ қарор кард бо Реал монад ва имкониятҳои худро истифода барад. Барои Бешикташ ин рад шудани пешниҳод воқеан зарбаи сахт аст, зеро дар бозор ҳимоятгарони хуб бисёр нестанд. Аммо барои Реал қарор мантиқӣ аст. Пеши Руи Алонсо мавсими тӯлонӣ аст. Ла Лига, Лигаи Чемпионҳо, ҷоми Шоҳ ва дигар мусобиқаҳо. Бе амиқи ҳаят дар дифоъ даста наметавонад дар ҳамаи ҷабҳаҳо хуб мубориза барад. Хулоса, Раул Асенсио давраи душворо паси сар кард, аммо акнун шанси дуюм пайдо кардааст. Ҳамаи чиз аз худи ӯ вобаста аст. Агар ҳар як дақиқаи ба дастовардаашро дуруст истифода барад, метавонад ба бозингари асосӣ табдил ёбад ва дар ояндаи наздик дар Сантьяго Бернабеу нақши муҳим бозад. Агар не, бозори навбатии трансфер дубора саволи боқӣ мемонад ё ин ки меравадро ба миён меорад. қиссаи атрофи Роберт Левандовски ва Барселона боз як бори дигар ба яке аз мавзӯи асосии овозҳои бозори трансфер табдил ёфт. Солиёни охир ҳамеша гуфта мешуд, ки роҳҳои форварди поляк ва клуби каталонӣ дер ё зуд ҷудо мешавад ва ҳамин тобистон Левандовски воқеан як пешниҳоди хеле ҷаззоб гирифт. ҳанӯз баҳори соли гузашта намояндаи Левандовски Пини Захавӣ овозҳо дар бораи рафтани бозингар ба Арабистони Саудиро рад карда буд. Аммо моҳи июл маълум шуд, ки Барселона таҳти баъзе шартҳо омода буд фурӯши форвардашро баррасӣ кунад. Тибқи иттилои Мундо Депортиво, худи бозингар аз Арабистони Саудӣ пешниҳоде гирифт, ки ҳама ангушти ҳайрат газиданд. Масъала дар бораи шартнома бо маоши 100 миллион евро дар як сол мерафт, рақаме ки Левандовскиро ба яке аз бозингарони аз ҳама сермаоши ҷаҳон табдил медод. Барои гирифтани ӯ ҳам Ал-Ҳилол ва ҳам Ал-Наср, дастаи Криштиану Роналдо, омода буданд, вале ҷавоби Роберт рад буд. Барои ӯ муҳимтар ин буд, ки дар Аврупо монад ва дар сатҳи олӣ бозӣ кунад, на ин ки танҳо ба хотири маблағи калон ба Лигаи Саудӣ равад. Пас аз ин рад ҷавоб, ҳардуи клуби Саудӣ зуд тактикаи худро дигар карданд. Ал-Ҳилол ба ҳайати худ ҳамлагари Ливерпул Дарвин Нюнесро гирифт. Ал-Наср бошад ба густариши ҳайят сармоягузорӣ кард ва Кингсли Коман аз Бавария ва Жоан Феликс аз Челсиро ба даст овард. Ҳамин тавр масъалаи Левандовски то бастани бозор пурра пӯшида шуд. Худи Роберт ҳамоно бозингари Барселона аст. Шартномаи ӯ то соли 2026 амал мекунад ва имкони тамдиди он то соли 2027 низ мавҷуд аст. ҷолиб он аст, ки худи Левандовски ахиран эътироф кард, дар моҳҳои охир назарияш дигар шудааст. Агар қаблан ӯ бештар фикри он дошт, ки дар тамоми мавсим ҳарчи бештар гол занад, ҳоло бештар диққаташро ба самаранокӣ дар лаҳзаҳои ҳалкунанда равона кардааст. Хулоса, мо як ҳолат дорем, ки Левандовски 37 сола аз маблағи беандоза калон даст кашид, то мақоми бозингари сатҳи аврупои худро ҳифз кунад. Барои Барселона низ ин қарор аҳамияти калон дорад. Бо вуҷуди синну солаш, ӯ то ҳол шахсияти асосӣ дар ҳамла мемонад ва таҷрибаю малакаи ҳалкунандаи ӯ барои даста дар солҳои наздик низ бисёр лозим хоҳад шуд. ба ҳамин тамом боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.